шавкат раҷабов 20 сол боз интизор аст ки заминҳои ободкардаашро дар минтақаи марзии ҷамоати чоркӯҳи шаҳри Исфара дубора ба даст орад. ӯ иддао дорад ки сокинони Қирғизистон бештар аз 5 гектар замини кишоварзии ӯву як коршарикашро аз худ кардаанд ва дар баъзе қитъаҳояш хона бунёд намудаанд. 16 феврал 2024 16 феврал омада будам. Манам инҷа ҳудуд бузург доштам ҳаминҷа. Он ки суханҳо буд ман ваҳо гуфтам. Ваҳо ман гуфтам ки ама гуфтан майлаш гуфтам мо ина дида мебуроиму қардошҳоям ҳам гуфтан тоҷикҳоям ҳамин комиссияшон. Инҷа ба он чи ки хона сохтагӣ мо ҷоҳои бехона сохтагиро шумо бигирифта додан метониму эсноша наметонем. Гуфтам ман норозига баён кардам. Сани ва гуфтан ки агар гапу калоча ҳамин бошад ин вазифаи мо нест, ина ҳамин ҷанобо ҳал мекунанд. Президентҳо ина масъала президентҳо ҳал мекунанд, дида мебарону мо шумо ҷавобшо метем. раҷабов мегӯяд бо вуҷуди имзо шудани аломатгузории марзӣ тӯли тақрибан 3 моҳ боз аз намояндагони расмӣ ба ӯ ҳеҷ аломате аз таъйини замини кишоварзиаш нарасидааст. вай умедвор буд ки ин баҳор заминҳояшро об медиҳад ва ҳосили хуб гирифта зиёни чандинсолаашро ҷуброн менамояд. 2007 сол, 2008 сол, 2009 сол, 2011 сол, 2018 сол ман ҳамин ҷаноби олӣ кашида тамоми мақомотҳо ва маҷлиси олӣ тамоми ҷоҳо ман шикоятҳое кардам ки ҳамин хел шуда ман арзнама хатти навистам. аввалҳо ман ба ҳамаш ҷавоб омад ки Раҷаб Шавкат шумо интизорӣ мекашед, ин масъалаи шуморо демаркатсия меояду ҳал карда метиҳад гуфта. мана худо ба шукр порна демаркатсияш омад. мана ҳозир моҳи май тамоми солс. вақте манам бинед ҳамин ҳолакое ки ман оҷо шинонондам ҳамаш хуш шуда ба рафтаги ҳамин об нест ки ҳамин принсипе ки ман ҳамин вайда ба умед. дурустии гуфтаҳои Шавкат Раҷабовро ҳуҷҷатҳое ки дар даст дорад таъид менамояд. ӯ ҳарчанд иддао дорад ки заминҳои хоҷагии деҳқониаш ҳеҷ гоҳ баҳсӣ набуд, мақомот дар аксар ҷавобҳояшон зикр карданд ки ин ҳудуд минтақаи баҳсӣ аст ва комиссия барои муайян кардани он кор мекунад. дар гузашта ҷониби Қирғизистон ҳамвора аз худкунии заминҳоро рад ва баъзе аз қитъаҳоро дар сарҳад бо Тоҷикистон баҳсӣ арзёбӣ мекард. шаҳри Исфараи Тоҷикистон бо ду ноҳияи вилояти Ботканди Қирғизистон чанд минтақаи марзӣ дорад ва сокинонаш борҳо бо ҳамдигар барои обу замину чарогоҳ муноқиша кардаанд. шавкат раҷабов ҳам мегӯяд мақомоти Қирғизистон борҳо ӯро аз дохили замини кишоварзиаш боздошт карда ва ӯро ҳамчун ҷинояткор ба рӯйхати Интерпол ҳам додаанд. ҳамакнун интизор дорад ки ҳам номаш сафед мешаваду ҳам заминҳояшро ҳарчи зудтар ба даст оварда пайи дарёфти ризқу рӯзиаш мегардад. моҳи марти соли ҷорӣ Тоҷикистон ва Қирғизистон пас аз баҳсҳои тӯлонӣ созиши марзиро имзо карданд. марзи Тоҷикистону Қирғизистон 1000 километр тӯл дорад ва то моҳи март бисёре аз қитъаҳо баҳсӣ ба ҳисоб мерафтанд. борҳо дар нуқтаҳои баҳсӣ ҷанҷол сар зада боиси кушта ва захмӣ шудани даҳҳо низомӣ ва сокинони маҳаллии ду кишвар шуда буд. мақомоти қирғизу тоҷик гуфтанд ки имзои созишномаи марзӣ ба ин баҳсҳо хотима дод, вале маълум нест бовариву эътимод ба ҳамдигар ки як шарти муҳими барқарор шудани муносибатҳои иҷтимоии байни мардумон мебошад, кай пурра барқарор хоҳад шуд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодии шаҳри Исфара.